Ассалому алейкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳама нафарҳое ки канали моро ҳама вақт дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависен ва ҳама беҳтараш бовар карда билет мехарен. Ҳаматон миннатдорум. имрӯз дар аэропорт Внукова қарор доштем, бо пешай рафтан хостем ки як каме дар шумо маълумот расонем ай вазъияти проверкаш. Айни замон бигем ай Россия беҳад одам кам рафтестай ва бигем сабаби арзон будани билетам дар ҳамиай. Ва чӣ гуфтани мақсад нафарҳое ки як моҳ пас, якним моҳ пас расчоти ватан рафтан дошта боше, агар ай ҳозире шумо билета бигирен, выгодно меғалта, барое ки наздики ид мешава ё ки як бора агар мардум раҳакӣ шава, билет қимат мешавад. ва чун ҳама вақта номерҳоро мемонам амҷада ки барои билет, барои регистратсия метавонем муроҷиат кунем ба дили пир ва проверка чӣ хелай мақсад, чун ҳама вақта баъзе одамҳоро мепирсанд, баъзе одамҳоро намепирсанд. дар ҳолате ки документ пирсидан ҳаракат кунед ки ҳамиҷа дар муомила кунед, қатишон штраф накунанд, агар ки дар оянда бигем мақсади бо ба ғарибӣ омада кор кардан дошта боша. иншааллоҳ мефаҳманд муомила мекунед, чӣ ҳолате боша ҳаракат кунед, штраф накунанд. ва нафарҳое ки мегӯянд ки самолёти ютер, яъне ки ай Внукова ютер ва Сомонаи парвоз мекуна, самолёти ютер мақсад дер монем ё ки вазурат ё ки числошо алиш кардан да чӣ хелай, бигем ҳамаи российски компанияҳоро дар назар бигирем ё ки ютерам вақти дер кунем билетон месӯзад, числоша алиш карда мешава, бигем ки дополнительни пул месупорен ва агар просто так нахоҳем рафтан, агар бигем дар балниста биғалтен варақшани бигем варақа дар авиакасса рӯӣ мекунем, баъдан вазурат мешава. аз Сомонаир боша 1500, 2000, 1000 рубл ай нархҳои российски компания қиматтараи, вале дар ҳолати дер ҳамони 75% вазурат беҳад функсияҳои хуб дора бигем. хоб ҳамин қадар маълумот дастгирӣ ҳаёт наброре, гапа зиёд намекунем. миннатдорум ай ҳамат бошед.